ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи навбатии футболи осиёро пешниҳод менамоем. имрӯзу дирӯзу рӯзҳои дигар барои мухлисони футболи тоҷик иди ҳақиқӣ аст ва дастаи мунтахиби ҷавонӣ то 23 солаи Тоҷикистон аз як гурӯҳи душвор тавонист ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё рохал гирад. ин дар ҳоле рух дод ки футболбозони тоҷик дар муқобили Австралия бозии хубе нишон дода онро мусовӣ анҷом доданд. ба шарҳи мо таваҷҷӯҳ кунед. ин тарҳи зебои варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе аст. бозии гурӯҳи Ай, Австралия ва Тоҷикистон. имрӯз Мубин Эргашев нисбат ба бозии пешина тағйирот арайти даста дохил кард, зеро мо бо душворӣ Лаосро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намудем ва голҳо баъд аз дақиқаи 90 зада шуданд. мо оё умед доштем ки имрӯз футболбозони Тоҷикистон бар Австралия ғалаба мекунанд ё бозиро мусовӣ анҷом медиҳанд? ин суолест барои ҳамаи мухлисон ва барои онҳое ки ин лаҳзаҳо моро мебинанд. бозии зебои дастаи мунтахиби Тоҷикистон ба чашм расид. ҳоло Амадони Камолов имрӯз аз ҳама бозингари пурмасъулият Амадони Камолов буд, Рустам Соиров буд ки дар ҳақиқат ба ҳайси бозингарони беҳтарин маълум мешуданд. аммо ҳама имрӯз хуб буданд, ҳама бозингарони дастаи мунтахиби Тоҷикистон ва мо аз он бозии пешинае ки берабту низом буд имрӯз дидем ки чӣ гуна мо бозӣ карда метавонем. дили мухлисон ба ин пур буд. аммо дақиқаи 12 аст. ин як иштибоҳ аз ҷониби дарвозабони мо Муриддин Ҳасанов ва Кэмерон Паупион ҳисобро боз мекунад. чунин голҳоро мо дида будем. Муриддин Ҳасанов чунин голеро аз дастаи Персиполис ҳам гирифта буд, вале хеле пеш рафту мавқеаташ хеле хато буд ва ин тӯб аз болои сараш ба тӯри дарвоза равон гардид. вале футболбозони мо аз ин наҳаросиданд. ҳуҷумҳои пай дар пайи онҳо аз як гӯша ба гӯшаи дигар хати дифои дастаи мунтахиби Австралияро дар тааҷҷуб мегузошт ва фишорамон дар ҳақиқат хеле зиёд буд. имрӯз бозингарони мо ҳама аз пайи он ҳаракат мекарданд ки дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оранд. ҳоло боз як ҳуҷуми дигари мо ва боз дар ин ҷо тавре мебинем Рустам Соиров бо Амадони Камолов дар экранҳо муҷалло шуданд ва футболбозони дастаи мунтахиби Австралия ҳам бо нияти пирӯзӣ ба ин ҷо омада буданд ва мехостанд имрӯз пирӯз шаванд. вале ин ҷо як иштибоҳи дигарро мо мебинем ки футболбозони маҳз дастаи Австралия ин ҷо ба сомо расониданд ва натавонистанд ба комёбӣ муваффақ шаванд. ниҳоят ҳоло Рустам Соиров аз 2 нафар хеле моҳирона мегузарад ва бо як зарбаи олие ки баргардонданашаванда аст ҳисобро баробар мекунад. дақиқаи 28 аллакай ба дилҳо рӯшанӣ ворид шуд ва мухлисони сершуморе ки ба варзишгоҳ омада буданд ва аз аввал то ба анҷом ҳоло бибинед як бори дигар ин партоби зеборо ва Рустам Соиров суръати баландаш зарбаи тӯпвораш ки ин ҷо гирифта нашаванда буд дарвозаи Австралияро рахна кард ва ҳисоб баробар шуд. баъди ин ҳисоб баробаршавӣ агар гӯем ки футболбозони мо боз дар ҳуҷум буданд хато нахоҳем кард. онҳо боз имкониятҳои фаровони голзаниро ба вуҷуд меоварданд. мубориза он қадар зиёд буд ки дар ҳар гӯшаи майдон онҷо футболбозони моро медидӣ ки барои ба комёбӣ муваффақ шудан кӯшиш мекарданд. ҳоло бубинед ин ҷо ҳам боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи мунтахиби Тоҷикистон. Мубин Эргашев дар ҳақиқат бо он тағйиротҳое ки ворид кард бозии дастаро дигар намуд. бозии даста бо тарҳи зебо сурат мегирифт. ҳоло боз Амадони Камолов ин дар ин рӯз агар хато накунам садҳо маротиба шораи мо номи Рустам Соиров, Манучер Сафаров, Амадони Камолов, дигар Рустам Хайлоев ва дигар бозингаронро ба забон меоварданд. ва ҳамин тавр ҳам футболбозони мо тавонистанд ки дар қисми аввал хуб ҳимоя кунанд, ҳисоби 1-1 боқӣ монд ва дар мадори қисми дуюм ҳам футболбозони Австралия як ҳуҷуми ниҳоят ғайри чашмдошро дар ин ҷо ташкил карданд ва ба бахти мо Манучер Сафаров ин тӯбро аз назди дарвоза берун кард. чӣ гуфтан мумкин аст? бозии футболбозони мо хеле олӣ аст. инро бояд боз такмил дод, зеро дар натиҷаи такмил додан мо метавонем дар бозиҳои чемпионати Осиё боз ҳам зеботар, дақиқтар бозӣ кунем. аз гурӯҳи Ай ба 2 даста муваффақ гардид ки роҳи бозиҳои финалиро пеш гиранд.
ҷадвали гурӯҳи А чунин шакл гирифтааст. шурӯъ мекунем ба ҷамъбасти бозиҳо дар ҳамаи гурӯҳҳо. дар гурӯҳи А муборизаи асосӣ барои рӯхат ба бозиҳои ниҳоӣ аслан миёни дастаҳои мунтахаби ҷавонони Урдун ва Умон сурат гирифт. Сурия ҳам ба ғалабаи 11-0 бар Бруней метавонист ба ин гурӯҳ ҳамроҳ шавад, аммо Умон ин дастаро шикаст дод ва дар навбати худ Урдун Умонро ҳам мағлуб карда ба бозиҳои ниҳоӣ, ки финали он дар Қатар соли оянда баргузор мегардад, роҳ пеш гирифт. дар гурӯҳи Б аз Осиёи марказӣ дастаи мунтахаби Қирғизистон якҷоя бо тимҳои Кореяи Ҷанубӣ ва Мянмар қуръа кашӣ шуд. Аммо Қирғизистон Мянмарро мағлуб карда натавонист ва аз ин гурӯҳ танҳо Кореяи Ҷанубӣ ба бозиҳои финалӣ раҳсипор шуд. дастаи мунтахаби Қирғизистон дар ин баробар аз Кореяи Ҷанубӣ бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд ва ин пирӯзии Кореяи Ҷанубӣ барои футболбозони дастаи Қирғизистон вазъияти ногуворро дар гурӯҳ ба амал овард. ҳоло футболбозони дастаи мунтахаби Мянмар ҳастанд, ки дар ин бозӣ бисёр ҳам ғайричашм дошт, зебо бозӣ карданд ва маҳз Мянмар буд, ки дар ин вохӯрӣ ҳисобро боз кард ва дастаи мунтахаби Қирғизистонро дар ҳолати бисёр ҳам ногувор монд. чанд лаҳзаҳоро шумо аллакай дидед, аммо ҳамлагарони дастаи мунтахаби Қирғизистон ҳам дар ҷои худ наистоданд. онҳо ҳам ҳуҷумҳои пай дар пай карданд ва ин голе ҳаст, ки тавонист дар дақиқаи 23 Каунт Хтел Панг ба дарвозаи Қирғизистон занад ва Қирғизистонро маҷбур кунад, ки фақат ба сафи пеш равад. дар ин гурӯҳ аслан аз ҳамон оғозаш се даста бозӣ мекард. ин ҳам Кореяи Ҷанубӣ, Мянмар ва Қирғизистон. қирғизҳо тавонистанд, ки дар ин баробар танҳо дар нимаи дуюми вохӯрӣ ҳисобро баробар кунанд. ин вохӯриҳо дар Чангвон футбол центри Чангвон сурат гирифт ва ҳамин ҳолате, ки ман ба шумо гуфтам, Кореяи Ҷанубӣ тавонист Мянмарро дар ин гурӯҳ бо ҳисоби 3-0 мағлуб кунад ва дастаи Кореяи Ҷанубӣ албатта ба шумо маълум аст, ки ин дастае ҳаст, ки дар ҳар ҳолат ба яке аз дастаҳои пурзори осиёӣ дар ҳама сину сол ӯро рабт медиҳанд, аз ҷумла дастаи Япония ҳам. ва инҷо ҳоло футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон кӯшиши зиёд мекунанд. хуб афту дарафтҳои онҳо ҳам ба он наовард, ки ақаллан пеналти кор кунанд ва дар дақиқаи 52 ниҳоят Қирғизистон тавонист дар нимаи дуюм ҳисобро тағйир диҳад, баробар кунад. ин Браузман аст. 52 дақиқа ҳисоб 1-1 мешавад ва дар натиҷа дастаи мунтахаби Қирғизистон тавре гуфтем аз Кореяи Ҷанубӣ бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд ва аз ду вохӯрӣ ҳамагӣ як имтиёз гирифт. ин вохӯрӣ бо ҳисоби 1-1 ба поён расид ва футболбозони дастаи Кореяи Ҷанубӣ аз зинаи аввал ба бозиҳои минбаъда рафтанд. аз ин гурӯҳ танҳо як даста ҳамин ҳуқуқро пайдо кард ва ин голро борҳо дидем, ки футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон хеле зебо ҷавоб гарониданд ва бозӣ бо ҳамин ба поён расид. дар гурӯҳи С мубориза пуршиддат буд. мутахассисони футбол дастаи мунтахаби ҷавонони Ветнамро беҳтарин мешумориданд. дар натиҷа ба ин даста муваффақ гардид, ки роҳи худро барои ҷоми Осиё идома диҳад. аз ин гурӯҳ наврӯҳои бозиҳо пайдо нашуданд. Яман, Сингапур ва Гуам ба бозиҳои интихобии оянда тайёрӣ мебинанд. гурӯҳе, ки дар он футболбозони ҷопон ҳунарнамоӣ мекунанд, барои дигар дастаҳо мушкилии зиёд пайдо мекунад. ҷопониҳо дар гурӯҳ як бозиро бо дастаи мунтахаби Баҳрайн мусовӣ анҷом дода дар гурӯҳ садрнишин шуданд ва танҳо ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё
روخت به دست آوردند. ما بازی ژاپن و فلسطین رو دسترس کردیم. اگر به این گروه توجه کنیم، البته ما البته گفتیم که ژاپنی ها اینها دسته های هستند که بسیار هم خوب بازی میکنند و در همین برابر وقتی که دسته منتخب ژاپن با پاکستان در بازی اول بازی کرد، ما این رو دریافتیم که ژاپنی ها چگونه با حساب 6-0 پاکستان رو شکست دادند. اما در وخوری که حالا ما وخوری فلسطین و ژاپن رو دریافتیم و اینجا هم ژاپنی ها با ضربه فوجیا در دقیقه 23 حساب رو باز کردند و این حساب باز کردهشون تا به انجام تغییر نیافت و با حساب 1-0 ظفر یافتند. ژاپن بغیر از پاکستان با حساب 6-0 اینچنین توانست که با دسته بحرین بازی را مساوی انجام دهد. این بازی نیویت دشوار بود از هر دو جانب. بحرین هم از دسته های پرزور این گروه محسوب میشد، ولی بحرین در بازی اولش از فلسطین با حساب 0-1 مغلوب گردید. سپس پاکستان را با حساب 3-1 شکست داد و در بازی آخر مساوی بازی. در همین پایه فلسطین نسبتاً بهتر بود. بحرین را که بریده بود در بازی دیگرش توانست پاکستان را هم مغلوب کند و این بازی به پایان رسید و از این گروه تنها ژاپن و بازی های دیگر رفت. غیر چشم داشت در گروه ای دسته منتخب ایران که تا آخرین فرصت ها در زینه چهارم دسته های بهترین جای دوم قرار داشت از حق شرکت در بازی های نهایی در کنار ماند. مالزیا جای آن را تنگ کرد. در این گروه تنها به دسته منتخب ازبکستان میسر گردید که از جای اول به فینال راه خط گیرد. دسته منتخب ازبکستان مثل همیشگی با جوانان و نورسانش افتخار میکند و اینجا هم 23 ساله ها دسته منتخب المپی ازبکستان خیلی ماهرانه بازی کرد. خوب این بازی که حالا میبینید بازی از دور یکم به ما دسترس شد که در آنجا ازبکستان با حساب 8-1 افغانستان را مغلوب کرد و این دقیقه 12 است. جلال‌الدینوف با یک ضربه ماهرانه اش کاپیتان دسته توپ را وارد توی دروازه منتخب افغانستان کرد و حساب را باز کرد. این بازیگر در رفت بازی باز یک توپ دیگر را هم به ثمر رسانید. حالا این گلی که حالا زده می شود دوستان گرامی این دقیقه 36 است و مؤلف گل دورانوف گردید. 2-0 دسته منتخب افغانستان تنها در خط حمایه نشسته بود. در این روز همچنین باید گفت که دسته منتخب ایران که بر گونگ‌کنگ با حساب 3-0 ظفر یافت. خوب ما از ایران هم انتظار آن بودیم که میتواند با بازی‌های فینالی جام آسیا رود، ولی ایران در مقابل افغانستان هم بازیش را انجام داد. حالا ببینید این یک بازی خوبی فوتبال بازان افغانستان هست. حالا موسوی در دقیقه 42 حساب را تغییر داد، ولی بعد این گل زده شده باز هجوم‌های پای در پای دسته منتخب ازبکستان این دسته را به تارمار رسانید. حالا بعد 2 دقیقه این وخوری یک هجوم دیگر با وجود آمد که آنجا نورچایف پای در پای توپ‌های زیادی را به ثمر رسانید. در دقیقه 47 در دقیقه 53 و 87 یعنی نورچایف توانست 3 گل زند و هتریک کند. در این برابر اودیلوف در دقیقه 87 یک گل دیگر را زد و همرو علیف در دقیقه یکمی وقت اضافه شده به قسم دومی وخوری گل 8 را زد. خب بیاید دوام این بازی ها رو بگویم. ازبکستان در مقابل گونگ‌کنگ با حساب 10-0 غلبه کرد. اینجا نورچایف باز یک خطریک دیگر را به ثمر رسانید در مقابل گونگ‌کنگ هم و یک وخوری آخرین که ازبکستان با ایران گذرانید این تقدیر ساز بود. فیض‌الله در دقیقه 47 گل رو به ثمر زد و ایران در آن مغلوب شد. پس ایران همگی با 3 امتیاز در زینه دوم جایگیر شد. امید بود که با این 3 امتیاز میتوانند ایرانی ها با بازی های من بعد روند، اما این طور نشد. دسته منتخب ایران هم در این برابر گفتیم ملکه با افغانستان 4-0 غلبه کرد. گونگ‌کنگ رو 3-0 شکست داد و در نتیجه از دسته منتخب ازبکستان 1-0
мағлуб шуд ва дар ниҳояти кор танҳо бозии дастаи Малайзия метавонист ки барои дастаи мунтахаби Эрон барои ба бозиҳои минбаъда рафтанаш роҳ кушояд, аммо ин тавр нашуд. аз ҳисоби кортҳо Малайзия дар маҷмӯъ дар зинаи чоруми беҳтарин дастаҳои ҷои дуюм мавқеъ гирифт ва Эронро танг кард ва Эрон, дастаи мунтахаби Эрон ба бозиҳои финалии чемпионати Осиё намеравад. Кам аст ки эрониҳо дар ин маврид ба гӯем чемпионати Осиё нарафта бошанд, вале инҷо аз Осиёи марказӣ танҳо ду даста мераванд. Ӯзбекистон ки ҳоло инҷо бубинед пай дар пай ба ғалаба ноил мешавад ва аз севу худи дар 3-8 ғалаба кард. 19 гол зад, ҳамагӣ 1 гол аз дарвозааш гирифт ва бо 9 имтиёз садрнишини гурӯҳи И гардид. Эрон чун дастаҳо дар гурӯҳҳо ҳамагӣ 4 то буданд, аммо 1 тоаш натиҷааш ба назар гирифта нашуд. Дар инҷо Гонконгро дар назар дорам ки вухӯриҳояш ба инобат гирифта нашуд ва Ӯзбекистон зинаи аввалро ишғол кард ва ба бозиҳои чемпионати Осиё меравад. мухлисӣ мекунем ба дастаҳои Осиёи марказӣ ҳамчунин. гурӯҳи F ду дастаи ба ҳам баробарро ба ҳам овард: Ироқ ва Кувайт. Ба ҳар ду даста муяссар шуд ки роҳи худро ба бозиҳои ниҳоӣ ҳамвор кунанд. мо аз ин гурӯҳ бозии Кувайт ва Ироқро дастрас кардем. гурӯҳи F ин гурӯҳ дар ҳақиқат гурӯҳи хеле баробар буд. агар ду дастаи Тимори Шарқӣ ва Макаоро ба назар нагирем, пас Ироқ ва Кувайт аз беҳтаринҳо буданд ва маҳз мо бозии байни ин дастаҳоро интихоб кардем ки бисёр ҷолиб ва диданӣ буд. ҳар ду даста дар роҳи тайкардаашон Ироқ Макаоро бо ҳисоби 13-0 шикаст дод ва ҳоло инҷо ки мо мебинем бале кувайтиҳо ба сафи пеш мебароянд дар вухӯрӣ бо дастаи мунтахаби Ироқ. ин Ал-Авадӣ буд дар дақиқаи 46-ум ҳисобро боз кард. голҳо ҳама дар қисми дуюм рӯи дарвозаро пайдо карданд ва ин як голи бисёр ҳам муҳим аз ҷониби Саламаҳ дар дақиқаи 65-ум ҳамаро ба ваҷд овард. бубинед ин мухлисоне ҳастанд ки ташнаи гол ҳастанд ва чӣ гуна иштибоҳи дарвозабон ва муҳофизатгаронро инҷо аз Саламаҳ ба истифода дод ва дар натиҷа бо ҳисоби 2-0 Кувайт дар сафи пеш буд. вале инҷо аллакай Ироқ ҳам дар дақиқаи 69-ум сар карда ду гол зад. ҳоло Имон дақиқаи 69 ҳисобро 2-1 кард ва Саъдон ҳам дар дақиқаи 73-ум голи дуюмро зад. дар ҳоле ки шумо ин голҳоро мебинед, ман ба шумо мегӯям ки Кувайт Тимори Шарқиро бо ҳисоби 4-0, Ироқ ин ҳамин дастаро бо ҳисоби 6-0, Ироқ ҳамчунин Макаоро 13-0 шикаст доданд ва як вухӯрие ки дар ин гурӯҳ бо ширкати Тимор ва ҳамчунин Макао баргузор гардид, бо пирӯзӣ Тимори Шарқӣ бо ҳисоби 5-0 ҷамъбаст шуд. ниҳоят дар ҳамин гурӯҳ Ироқ ва Кувайт 7 имтиёзӣ ба даст оварданд ва ба мусобиқаи финалӣ роҳ хат гирифтанд ки ҳоло мебинед. дар ин ҷо дастаи Ироқ 21 тӯб зад ва ҳамагӣ 2 тӯб аз дарвозааш гирифт ки ин натиҷаи хеле олӣ мебошад. ҳоло ин голи зеборо дидед. ин голе буд ки дар ин ҷо Саъдон дар дақиқаи 73-ум ба самар расонид. аз гурӯҳи Ҷ ҳам ду даста ҳаққи иштирокро ба бозиҳои ниҳоӣ пайдо кард. инҳо Амороти Муттаҳидаи Араб ва Чин мебошанд. ҳар ду даста бо 4 имтиёзӣ мисли гурӯҳи Тоҷикистон имкон пайдо карданд ки муваффақ шаванд. дар бозии байни ҳамдигарӣ натиҷаи 0-0 бар ҷой гузошта шуд. Чин Ҳиндустонро 2-1 ва Аморот Ҳиндустонро 3-0 ноком карданд. дастаи мунтахаби Малдив ба бозиҳо наомад. дар гурӯҳи H Таиланд ва Малайзия
ба чемпионати осиё мераванд. Таиландиҳо баъди пирӯзиашон бар Филиппин 5-0, Малайзия 1-0 ва Бангладеш 3-0 бо касби 9 имтиёз садрнишин шуданд. Малайзия Бангладешро 2-0 ва Филиппинро 4-0 паси сар гузошт. дастаи Арабистони Саудӣ дар гурӯҳи Ҷ ҳамаи бозиҳояшро ба ғалаба ҷамъбаст кард. дар ин гурӯҳ мутахассисони футболи Осиё аз дастаи ҷавонони Лубнон интизориҳои зиёд доштанд, аммо ин тавр нашуд. дастаи Арабистони Саудӣ аз дастаҳои пурқувват ҳаст ва дар Осиё ҳамеша худро нишон медиҳад. ин бозие ки мо дар ҳақиқат ёфтем, бисёр душвор буд пайдо кардани ин наворҳо ва маҳз дастаи мунтахаби Муғулистон бо Арабистони Саудӣ дар даври аввал бозӣ карда буданд ва мо инҷо ин наворҳоро пайдо кардем ва Уганбаат дар дақиқаи сеюми вохӯрӣ Муғулистонро ғайричашм дошт, ба сафи пеш баровард. Зарбаи пеналти буд ва футболбозони дастаи Арабистони Саудӣ мисли он ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар баробари Лаос гол зада наметавонист, то дақиқаи 87 ба голзанӣ шурӯъ накарданд ва ниҳоят дар дақиқаи 87 Ҷувайрд ҳисобро баробар кард ва он қадар вақти зиёд дар маҳз ҳамин бозӣ таъин карда шуд ки футболбозон то дақиқаи 104 бозӣ карданд, 14 дақиқа бештар бозӣ карданд ва инҷо мухлисонро мебинед ҳисоби 1-1 онҳоро дар варзишгоҳ то ба анҷом нигоҳ дошт. Вақти асосӣ ҳам тағйир ёфт, аммо ин голе ки ҳоло аз Ҷувайр зад голи зебо буд. пеш аз ин вохӯрии Камбодия бо Лубнон 2-2 ба анҷом расида буд. Муғулистон аз Камбодия бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. Арабистони Саудӣ Лубнонро ҳам 3-0 паси сар гузошт ва бо Муғулистон лубнониҳо 1-1 бозӣ карданд ва ниҳоят Арабистони Саудӣ дар бозии охиринаш бо ҳисоби 6-1 Камбодияро ба мағлубият дучор кард. Инҷо Арабистони Саудӣ ҳамчун дар бозӣ бо Муғулистон назарногирона бозӣ кард. Шояд ҳамин буд ки онҳо тавонистанд танҳо дар дақиқаи 87 ҳисобро баробар кунанд ва баъдан ҳоло инҷо лаҳзаҳое фаро мерасанд ки мо шумо хоҳем дид 9 дақиқаи вақти иловашуда ба футболбозони дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ голи дуюмро овард. вале дарвозабони дастаи Муғулистон ҳам хуб инҷо фаъолияташ моҳирона буд. хуб чӣ мегӯед ки танҳо ба Арабистони Саудӣ муяссар шуд ки дар ин баробар тавонад ба сафи пеш барояд. ҳоло ин дақиқаи 99 аст. Радиф бо як моҳорати хос тӯби ғолибиятро ба тӯри дарвоза равон кард, вале боз вақт идома дошт. ҳоло бубинед ин зарбаро ки чӣ гуна дарвозабон моҳирона бармегардад ва ин Радиф аз ҳама пеш ба тӯб расид ва боз як ҳолати дигар дар дақиқаи 14 вақти иловашуда, яъне 104 рух дод ва ин гол мисли голҳои пешинае ки мо навақат дидем аз ҷониби Марон зада шуд ва ҳисоб 3-1 шуд ва футболбозони дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ба пирӯзӣ комил ноил шуданд. хуб Камбодия дар ҷои дуюм ҷойгир шуд, Лубнон дар ҷои сеюм бо 2 имтиёз ва Муғулистон 1 имтиёз ба даст овард. ниҳоят расидем ба гурӯҳи охирини бозиҳои интихобии чемпионати Осиё гурӯҳи К. ҳамсояи кишвари мо дастаи мунтахаби Туркманистон бо як ғалабаи якбохт ҳуқуқи иштирокро дар бозиҳои финалӣ аз даст дод. Индонезия Туркманистонро 2-0 ва Тайбеи Чинро 9-0 мағлуб кард. акнун ба ҷадвали дастаҳое ки дар гурӯҳҳо ҷои дуюмро ишғол карданд таваҷҷӯҳ мекунем. ба дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, Кувайт ва Чин муваффақ гардид ки бо 4 имтиёзӣ ба бозиҳои финалии ҷоми Осиё рохат гиранд.
танҳо ба малайзия имкон фароҳам шуд ки бо 3 имтиёз аз дастҳои эрон, яман, туркманистон ва умон бо бартарӣ на он қадар зиёд ба даври бозиҳои минбаъда равад. ба ҳамин тартиб соли оянда дар бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё 16 даста бо ҳам мубориза мебаранд. ба ғайр аз 15 дастаҳое ки аз гурӯҳҳо ба чемпионат рӯйхат гирифтанд, мизбони бозиҳо дастаи мунтахаби Қатар ҳам иштирок мекунад. хуб, қуръакаширо интизор мешавем ва ба дастаи мунтахаби ҷавони кишвар мухлисӣ менамоем. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи худро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду сарбаланд бошед. хайр.